райҳона мирмаматоваи 35 сола ин бегоҳ тасмим гирифт фарзандони худро ба сайр бароварда яхмос истеъмол кунад. онҳо ба нуқтаи яхмосфурӯшии раҳимии шаҳри хуҷанд омаданд. ин модари ҷавон ақида дорад, ки новобаста ба ҳолати пандемияи COVID-19 гарм будани ҳарорати ҳаво боиси нӯшидани обҳои ташнашикан ва яхмос мешавад. аз ин рӯ кӯдаконаш ба ӯ ҳамарӯза аз хӯрдани яхмос ёдовар мешаванд ва ин модари ҷавон барои қонеъ кардани талаботи фарзандонаш маҷбур аст, ки яхмос харидорӣ намояд. сайр кунам, ки 1-3 моҳи охир мактабу боғчаҳо кор намекунанд, хона бимешинем. Азбаски инҳо зиқ шуданд, як сайру гашт кунем гуфта баромадем. ҳар рӯз намебароем, як ҳафта 2 ҳафта як бор як мебароем. райҳона бо худ антисептик дорад. бо риояи чораҳои бехатарӣ ва гигиению санитарӣ бо 2 фарзандаш дар ҷои ҷамъияти яхмос мехӯрад. қаҳрамони гузориши мо андеша дорад. агар қоидаҳои санитарӣ ва эпидемиологӣ сари вақт риоя шавад, пас тарсу ҳарос ба COVID-19 намемонад. дар ҳама ҷо мо куҷо ки равем, масофаро риоя мекунем. на кам аз 1.5 метр 2 метр мо бояд дар масофа суҳбат намоем бидуни маска, яъне ки ниқоб мо ягон вақт бо ягон инсон муошират намекунем. ҳама вақт бо ҳамроҳ ниқоби мо ҳаст, бениқоб антисептик, салфетка ҳама вақт бо ҳамроҳ мегирем, истифода мебарем. мо ҳатман риоя мекунем. райҳона ҳама вақт дар ҳама ҳолат бо худ моеъҳои антисептикӣ мегирад. аз ин рӯ ба худ бовар мекунад. аммо ягона муаммое, ки ӯро ба андеша водор мекунад, ин вазъи санитарӣ дар нуқтаҳои фурӯши яхмос дар дохили бино аст. мо ба ин масъала низ диққат додем ва пайгирӣ кардем. барои шустани дастон дар ин ҷо дастшӯи махсус насб карданд. инҷо марожнахонаи шаҳри хуҷанд аст, ки номашро почта меноманд ва риояи ҳолатҳои санитарӣ ба таври бояду шояд гузошта шудааст. баъди шустани дастон ҳар як мизоҷ бо навбат ба инҷо мешавад, ки дар инҷо 1.5 метр масофаро риоя кунед. навиштаҷот баъди омадан дар инҷо антисептик низ гузошта шудааст. агар хоҳем ҳатман дастро тариқи антисептик тоза мекунем, баъд марожна мезоем. мароз аст? ташаккур, раҳмат. чуноне ки дида истодед, марожнаи онҳо бо коғазҳои махсус печонида шудааст, ки инро эпидемиологҳо расман тавсия медиҳанд. агар хоҳед марожнаро дар курсии махсус ки оилавӣ то 3 нафарро стол дорад нишаста истеъмол менамоед. дар нуқтаҳои фурӯши яхмоси ҳудуди шаҳри хуҷанд талаботҳои санитарию гигиенӣ роҳандозӣ карда шудааст. ҳуснигоҳ раҳматова ҳамасола баробари гарм шудани ҳаво дар нуқтаи яхмос ҳамчун шӯяндаи зарфҳо кор мекунад. аз рӯи мушоҳидаи вай солҳои қаблӣ сокинон ё худ мизоҷони яхмос ба тоза будани зарф кам аҳамият медоданд, вале имсол бинобар паҳн шудани COVID-19 ҳамарӯза сатҳи санитарии зарфҳоро пурсон мешаванд. масалан мегӯянд зарфи яхмос тариқи кадом моеъ тоза карда мешавад. пештардан қошуқчаи оҳанин буд, шута истифода бурдем ва ҳоле гирифтем. ҳозир ман як маротиба кор мефармом. баъд ман ин стаканҳои шишагинам гирифтем, ин коғази инам як маротиба истифода бурдем. албатта камтар қимат шуд, фарқаташ ҳамин. тоза як маротиба истифода барам тамом. ҳамин риоя карда кор кардастем. новбаста аз хуб будани вазъи санитарӣ дар нуқтаҳои фурӯши яхмос мизоҷон кам ба назар мерасанд, ки он ба коронавирус вобаста аст. аюб мирзобоев соҳибкор мегӯяд, COVID-19 50% барои фаъолияти ӯ таъсири манфӣ расонд. барои фаъолият манфӣ дорад. савдо камтар, бештара бар ин зиёнаша расондагӣ коронавирус. бештара савдои кору фаъолият нест. бархе аз сокинон ақида доранд, ки яхмос ва нӯшокиҳои ташнашикан низ боиси сироятёбӣ мегардад, аммо шарҳи мутахассисон муқобили ин андешаҳо аст.
خورдани яхмос ё ин ки обҳои ташнашиканӣ ки ҳарораташ хунук мебошад ба ковид оварда намерасонад. барои бемор шудан ба бемории ковид-19 албатта шахси бемор лозим аст. ҳастанд ҳолатҳое ки дар натиҷаи муоинаи санитарии эпидемиологии мо ки ҳар як ҳолати ба қайд гирифта шуда аз тарафи кормандони марказ муоинаи эпидемиологӣ гузаронида мешавад. дар ин ҳолатҳо мегӯянд шахсоне ки масалан ман яхмоси хунук хӯрдам ё ин ки оби хунук хӯрдам ё ин ки дар зери борон мондаму ба ҳамин ҳолат гирифтор шуданд. лекин ин ҳолатҳо нодуруст мебошад. сокиноне ки аз гуфтаҳои мутахассисон огаҳӣ доранд бетарсу ваҳм бо риояи қоидаҳои санитарӣ дар мавзеъҳои ҷамъиятӣ озодона яхмос мехӯранд. خیلی که متخصصان صحه تاکید میکنند کرونا از یخموز از نوشابه ها به انسان نمیگذرد. واسطه اساسی گذشتن این ویروس مثلا انسان است، یعنی از شخص بیمار به انسان میگذرد. برای همین رعایت نمودن فاصله اجتماعی و دور بودن از شخصان گرفتار کرونا ویروس میتواند که انسان را از گرفتار شوی به این نوع ویروس نگاه دارد. و برای استعمال همین یخموز ضرور نیست که ما در هوای گرم از این چیز مثلا خودداری نماییم، فقط که اجتماعی و گیگین شخصی کفایه است. баъди хӯрдани яхмоз ва нӯшокиҳои ташнашикан ки сард аст дарди гулӯ пайдо шавад ва ҳарорати бадани инсон аз меъёри муқаррарӣ баланд гардад, ин нишонаи коронавирус аст, аммо сироятёбӣ ба ин беморӣ нест. гирифторони ковид-19 дар ҳамон ҳолат тасдиқи худро меёбанд ки ҳарчанд таҳлили озмоишӣ масалан вирусологӣ нашуда бошад ҳам вақте ки дар онҳо ягон хел нишонаҳои масалан ҳангоми гузарондани томографии компютерӣ шушҳо дар он ҷо матови стекло мегӯянд, анами ҳолат пайдо мешавад ё ин ки дар вақти гузарондани таҳлилҳои вирусологӣ ё ин ки дар вақти ҷамъ кардани анамнези эпидемиологӣ, яъне ки таърихи эпидемиологии ҳангоми ҷамъ кардан муайян мешавад ки ҳамин шахс бо ягон шахсе ки ба ковид гирифтор шуда буд ё ин ки бо он шахсоне ки берун аз хориҷа омада буду дар онҳо ковид натиҷаи мусбиро нишон дода буд, бо онҳо ҳамсӯҳбат аз наздик ҳамсӯҳбат шудаанд ё ин ки дар як ҷо нишаста хӯрок хӯрданд. вазъи эпидемиологӣ дар шаҳри хуҷанд хуб шудааст. ин фикри қаҳрамонӣ гузориши мо буд. аммо паёмаке ки ба телефони дастии райҳона аз вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон омад, ӯро водор сохт ки дубора худ ва кӯдаконашро эҳтиёт намояд. анча беҳтарӣ шуд фикр кардем, аммо дирӯз сообщение гирифтем ки аз коронавируси ковид-19 нав пайдо шудааст. акун мо амирӯз ҳаракат мекунем эҳтиёт карда бо карантинро риоя карда бисёртар хона бимонем. бархӯрди ду фикр, андешаи сокинон, сироятёбӣ ба коронавирус аз ҳисоби хӯрдани яхмоз ва инкори ин ақида аз ҷониби мутахассисон баррасӣ шуд, вале новобаста бар ҳар ду ҳолат худ ва наздиконатонро эҳтиёт намоед. мафтунушкур ва Насим Раҳимов махсус барои пешгирии шарти саломат мондан аст.